Салом алейкум бародарои тоҷике ки дар Украина ҳастед, дар шаҳри Киев ё дар дигар шаҳрҳо, дар дигар областҳо. Илтимос бародаро худтон эҳтиёт кунед, кӯча набуред, ягон гап хабар дар кӯча нестай. Ҳамеша ҳама шаби вазбин барои мардуми Украина буд, имина барои шаҳри Киев. Бародаро, мақсад нав кӯча биромадам 10 минута. Барои яда чи дар кор буд, бояд мегирифтам аптека. Дар мошинам 4-5 тир задан. Ина як тир прямо лабавои мошинда задан. Як тир қафои мошинда задан, хай калпак дар расид, калпак ди парид рафт. Ина тири задагишон. Худо нигаҳмон мошид ки ягон миллиметр мондаги буд амора. Ай боло задан да 3 тири дига. Ина паталоки мошин бародаро. Илтимос бародаро худтон эҳтиёт кунед, ягон гап кӯча месай. Дар пеши ман 3 мошини дигара тирборон кадан, яташ намедонам тир дар тарафи гӯшаш расидаги буд, уро аз кори гирифт бур. Мо мақсад сразу аюҷа ҳуй хӯрдем. Мардуми зиёд дар назди ҷидди вокзали шаҳри Днепр ҷамъ омаданд ва мехоҳанд ки ба тарафҳои амни Украина раванд, ба тарафи шаҳри Лугов ки ҳамсарҳад бо ҷумҳурии Полша. خیلی آدم زیاد است و اکثریت این آدم ها دانشجویانی که در شهر دنیپر تحصیل می نمایند از تمام مناطق جهان